Дӯстони мо, аз якуми кис барои ҳар яктаи шумо $100 омода кардагианд. Дар ссылка и дар комментария буда медроен, ҳангоми регистрация промокоди Ёвонира истифода мекунед ва шотона пур мекунед, соҳиби $100 мешед. Шанси худтона айдаст натиҳед. Ссылка дар коммент. Салом, пайғом. Як қиссаи навбатӣ дар супедам дигаи телевизор дила гирифтигиай бо овози зинда хостум шумо дар як қисса пешниҳод кунам. И супедаме, марҳамат, қиссаро ба фирсат тамошо кунед. Маънеш ки форид, ссылки поёни як шулха борон кунед. Қисса дар бораи Қурбони биродар. Қурбон қати занаш Шерифмо ҳама хел зиндагишон хай хирси хурсандона, камбағалона зиндагӣ мекунанд. Як рӯз ҳамон магазин ягон майда чайда мехарад, ки нигоҳ мекунад, билет фурӯхтесиям, билет, билети лотерей. Чанд сумаи билет? 100 рубл. Хай, мадам, ята битен. Ята мегири, меои хонаш. Ягон ҳафта байн мегузара, бозӣ мекунад, ки Мерседес мебура, Мерседес мебура. Дига зани шӯи сода разбор, разбор иш бара Мерседеси сиёҳ бигӣ, бо ягон свети диге нагири, мардакҷон. Мардаки бечора мехез, мея лотереш хти: «Салом алейкум, ма динамеге Мерседес буридам, Мерседес». «О, акаҷон, дар номтон Мерседес ай, мада специально Мерседеси сиёҳ биёрем». «Акаҷон, Мерседес сиёҳ надорем, ина сафед мондагия, сурх мондагия, хай, желание бошин, марҳамат, бигӣ». «Не, не, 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 мада Мерседеси сиёҳ биёри». Як саат разбор қисса давом метия. Безор айҷон меша. «Акаҷон, — гуфтай, — барои шумо чӣ фарқ дора? Хай, мошин ҳамаш мошин. Хай, сафедаш неста, ина сиёҳша бигирем ё сурхша?» «Не, — гуфтай, — сиёҳ набоша, ҳамун 100 сими мара резки қафо бигардон, битема».